вақте ки ин корхона кушода шид дар ана ҳамун ихтисосҳои худшон дар баъзе бахшҳо ба кор мемонандшон. мигратсиони картаи 3 моҳа дошта бошед, шумо патент гирифта наметонед. як савол доштам, нархҳои билетҳо чанда? доруҳои табиӣ аз ширкати шифофармо барои шумо. инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва мӯйсар, инчунин доруҳо барои нест кардани простатит ва зиёд кардани қувваи мард, доруҳо барои нест кардани сангу намаки гурда. ба рақамҳои рӯи экран дар тамос бошед. инчунин нафарҳое ки мехоҳанд ҳиҷомаи бепул кунанд, шумо ҳам муроҷиат кунед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азиз, видеоро то охирша тамошо кунед. ба маълумоти ҳамаи шумо ахбороти нав мерасонем, баъдан ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. таъсиси маркази тахассусӣ дар Русия барои ҷалби муҳоҷирони тоҷик ба кор дар бахши сохтмонҳо. мақомоти ҷумҳурии Тоҷикистону Русия масъалаҳои ҷалби шаҳрвандони соҳибихтисоси Тоҷикистон ба бунёди иншооти муҳими сохтмонии Русия дар минтақаи Урал баррасӣ намуданд. консули генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург Зафар Саидзода бо раиси Ассотсиатсияи корхонаи саноатии сохтмонии Тоҷикистон Алишер Тоҷиев мулоқот намуд. иттилоъ додааст шӯрои ҷамъиятии назди сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Русия ва инчунин тарафҳо масъалаи ҷалби муҳоҷирони меҳнатии тоҷик барои кор дар иншооти бунёдшавандаи корпоратсияи давлатии Росатом бо таври муфассал муҳокимаю баррасӣ карда шуд. тарафҳо дар мулоқот ба мувофиқа расиданд ки дар ояндаи наздик бо пуштибонӣ аз консулгарии генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург ва намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон дар Русия маркази тахассусӣ барои интихоби шаҳрвандони кишвар барои кор дар саноати маҳаллии сохтмонии Русия аз рӯи ихтисосҳои дахлдор сохтмонӣ таъсис дода мешавад. яъне ки дар шаҳри Екатеринбург бо ҷаласае ки баргузор гардид ва ба як хулосае ки омаданд, маркази тахассусӣ барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон кушода карда мешавад. маркази тахассусӣ барои хизматрасонии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. вақте ки ин корхона кушода шид, шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистоне ки дар Екатеринбург қарор доранд, кору фаъолият мекунанд ё зиндагонӣ мекунанд, метавонанд баъдан ба ҳамин марказ муроҷиат кунанд. ҳар ихтисосе ки худшон хонда буд кардагианд, ҳар ихтисосе ки худшон қувваи корӣ доранд муҳоҷирон, дар ана ҳамун ихтисосҳои худшон дар баъзе бахшҳо ба кор мемонандшон, лекин дар биноҳои сохтмонӣ дар назар аст. ногуфта намонад ки дар биноҳои сохтмонӣ чандин намуд ихтисосҳо ба кор ҷалб карда мешавад. дар ҳолате ки маркази тахассусии муҳоҷиратӣ кушода карда мешавад, барои шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон музди маоши хуб метиҳанд ва ногуфта намонад ки ба ҷои хоб низ таъминшон мекунанд. ин мулоқот нав баррасӣ карда шид ва дар рӯзҳои наздик маркази тахассусии муҳоҷиратӣ дар Екатеринбург кушода ва ба истифода дода мешавад. дар ҳолате ки кушода шид дар кадом адрес қарор дорад, худо розӣ боша бо видео мекунем мефаҳмонем. тамошобинони азиз, ин буд як ахбороти нав ба маълумоти ҳамаи шумо расонидем. акнун ба қисми хондани комментарияҳо мегзарем. бо диққат то охирша тамошо кунед. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтеса, як хушхабара баҳри шумо пешкаш мекунам. худо розӣ бошад, паго бегоҳ мо рӯзи финали конкурса аниқ мекунем. нафарҳое ки охири билетҳоро интизор буден, охири билетҳо омадагиай, нархи як дона билет 99 рублай. бидроен ҳозир пауза кунен, ҳамин видеора билет бихарен. номерои ватсапе ки дар рӯи экран дидесен, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанк ҳастай. карта ба номи Мунис Хуршедович мебояд. сумтона партоен, чектона да ватсап рӯӣ кунед, тамом. шанса аз даст натиҳен, вақт кам мондагиай, пага рӯзи финал аниқ мешавад. ҳамагӣ 40 дона призай, 2 путёвкаи Дубай барои одамое ки билети бисёр мехаранд. як кас нависонда: ассалому алайкум акаи Сорбон. ман баъди ба Россия омадан дар давоми 30 рӯз патент сохта натавонистам. граница рафта омада патент сохта метавонам. мигратсиони ва регистратсияи 3 моҳа дорам. пешакӣ раҳмат. мигратсиони картаи 3 моҳа дошта бошед, шумо патент гирифта наметавонед. барои патент гирифтан бояд шумо мигратсиони картаи работа дошта бошед. дар ҳолате ки мигратсиони картаи работа
надорӣ ву як моҳ дертар ту патент мегирӣ, ягон граница гузаштан муҳим нестай. Мерен 10,000 рубл ҷарима меспорен, баъд ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон 10 бор зиёд нависам. Ответ наметен. Сроки патентам 04/10/23. Ман случайна 04/11/23 ра пул споридам. Як моҳ зиёдтар чӣ хел метавонам баргардонам? Переоформит кардан намехоҳам. Тоҷикистон мерам. Срокам тамом мешавад. Раҳмат барои ответ. пуле ки шумо барои патент пардохт мекунед, агар ки хато кардагӣ бошед, муҳлати патенти шумо ба охир нарасида бошад, чандин моҳ пеш аз споридагӣ бошед, у пула возврат намекунад ҳеҷ кас. Муҳсинҷон нависонда: ассалому алайкум, акаҷон мегуфтӣ ки билети бисёр харидагӣ, рӯзи финал аниқ шид ё ин ки не? Гап нест ака. Бародарои азиз, ман гуфтам ки пагар худо розӣ бошад, бегаи рӯзи финала аниқ мекунам. Ду нафаре ки билети бисёр харидагӣ дар рӯйхат ҳастанд, аммо ҳақ ва ҳуқуқ надорем ки ҳар як тайваёра ҳозир ба шумо пешниҳод кунем. Чунки агар ман ба шумо бигӯм, мумкин ягон тайвайда як дона билети бисёр бигирӣ ва ту победител бишай. Ба ҳамин хотир у мардакорам ба як рӯзи умед билет харидагиянд. Мо дар прямой эфир касе ки билети бисёр харидагӣ, рӯйхатша нишон метаҳем, билетҳои харидагиша нишон метаҳем. Билети бисёр харидан ба фоидаи худтонай. Ё путёвкаи Дубай мебирен, бо болои и билетотон дар бозӣ иштирок мекунед, ягон призи дигар мебирен. Просто будрои билет харидан мегиред, тамом. Меҳнатӣ нависонда: зинда бошӣ ака. Ҳамин курс чӣ ба ҳамин хешидесай? Нархи навои мошин чӣ хеле ака ва пули қалин чанд сум шидай? Меган 42,000 шидай. Пешакӣ раҳмат. Нархи навои мошин айни ҳол дар бозорҳо чӣ хеле ки буд ҳамун хесшудагие дар бозорҳои ҷумҳурии Тоҷикистон. Як чиза ба шумо мегӯм ки қалин супоридан дар ҷумҳурии Тоҷикистон нархи давлатӣ надорад. Ин чиз вобаста аз шароити ҳар кас мебошад. Ин гапҳо дурӯға, ягон нарх муқаррар кардагӣ нестанд. Як каси дигар нависонда: салом ака, ман гражданини Россия. Метавонам ки ба праваи тоҷикӣ лични мошин ҳай карда? Бале, дар ҳолате ки шумо дар Федератсияи Русия гражданин ҳастен ё ин ки нестен, вақте ки сафар мекунед, чӣ хеле ки ба праваи российский дар Тоҷикистон мошин ҳай мекунанд, мегардан, ира мамухе мебошад. Обични мошини шахсии худтона ҳай карда метавонед. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон 27 сола бошӣ. Сини 28 солагӣ рафтеста боша, хизмат мебаранд оё не? Пешакӣ раҳмат. Нафарҳое ки сини 27 солагида аллакай расидагиянд, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод ҳастанд. Қонунгузории Ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи моддаи 37 сини соли даъваткунӣ ба хизмата аз 18 то 27 муқаррар кардагие. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум ака, ҳамин ҳама нависам, ҷавоб наметӣ. Мегуфтен агар аз донишгоҳ хориҷ шуда бошӣ, баъди як сол барқарор кунӣ, аблава мебарад, чунки имсол шоҳиди ин ҳодиса шудам. Агар дар ҳолате ки шумо барқарор нокарда призв сар шава, шуморо ба хизмат даъват мекунанд. Агар ки шумо барқарор кунед донишгоҳ хондаиста бошен, призв сар шава, дар ин ҳолат даъват намешен шумо. Як каси дигар нависондаи акаи Сорбон илтимос ба саволам ҷавоб ден. Агар гражданини Россия бошӣ, як тарафа Тоҷикистон, барои регистратсия мекунӣ ранги Москва. танҳо гражданини Россия не. Мисол мегирем, агар вақте ки шумо аз Куло ба шаҳри Душанбе меоед, то як ҳафта муҳлат дорем ки бигардем. Баъди як ҳафта бояд худтона дар қайд бимонед. Бале, ҳамин хеле. Чӣ хеле ки дар Россия шумо мерен регистратсия мекунед, вақте ки ҷумҳурии Тоҷикистон ам омаден, худтона дар қайд мемонед, прописка мекунед. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, ака модари ман гражданини Россия ҳай. Метавонад выезди мара кушода? Мутаассифона наметавонад. Танҳо дар ҳолате ки шумо зан доред дар Федератсияи Русия ва зани шумо рус бошад, фарзанд дошта бошед, дар ҳамин ҳолат агар зани шумо ягон ариза пешниҳод кунад, мумкин ба хотири зан доштану фарзанд доштанатон кушода кунанд, вале дигар ягон роҳи кушода кардани запрет вуҷуд надорад. Як каси дигар нависонда: салом алайкум додар, ман як хоҳиш дорам. Писари ман яка писарад. Барои вай чӣ лозим мешавад ки як хизмат озод шавад? Як хел одамам меган, ту барои писарат военни билет бояд бигирӣ. Ҳамин то куҷора ростай. Вақте ки шумо як фарзанд доред, дар ин ҳолат аз мақсад паспорти худтонаву шавҳартонаву ЗАГСтона мегирем, баъд аз ҷои зистон справка мегирем, мерем ба военкомати ноҳиятон муроҷиат карда меспорем. Дар ин ҳолат баъд ҳуҷҷати яккаписарӣ гирифта мешавад. Бозоров нависонда: ассалому алайкум, акам мегуфтӣ ҳамин даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон кай сар мешавад? Ҳамира мефаҳмондӣ. Меган аблава рафтесай. ҳамин гапҳо асос дора ё ин ки не? Ягон асос надора. Ягон ҳамун аблава нарафтесай дар ҷумҳурии Тоҷикистон. даъваткунии призви тирамоҳӣ 1 октябрда сар мешавад. Тамошобинони азиз, видеора ҷамъбаст мекунам. То наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.